салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз як нуқтаи савдоро шумода ма тавсия метиҳам. Беҳад курткачаҳои фасони арзон овардагиян. Ино оптовиян, барои аввал нархошон арзонаи духтаро. Марҳамат, бозори Корвон 12 дарвоза мана якм ряд мешава. Ряди магазинҳои шишагӣ духтарако. Магазин рақами 20. Инози ворид мегардем духтаро аз 100 сомон сар карда то 180 сомон ай курткаҳошон ҳама размерора доранд. Ҳам духтарона, ҳам писарона ҳастай. Бинен чихел фасонҳои хушрӯ. Қиматаш 180 сомон ай ҳама қиматаш. Иёра бинен. Баъзе ҷоҳо да ино 300 250 ай. Иҷа да ҳами қиматаш 180. духтарако барои доставка, барои мисол ё суроғара намеёбен, марҳамат, ма рақамҳои телефони савдогара мемонам. Бо маълумоти бештара метавонен аз хичон гирен. Бинен чи ғавсаки хушрӯван ҳамаш. Мана чӣ тавре ки гуфтам, ҳамаи размерҳо ҳастай духтаро. Баъд аҳамиятен ҳама хела фасона иҷада. Мана инош хушрӯча. Ми аз 100 сомон сар мешава то 180 сомона. Ин моделоша бинен чихел хушрӯ. Аҷоибот фасонак. На духтаро касе барои савдо мехоҳад, касе барои мисол худаш мехоҳад, барои фарзандош. Марҳамат, биёен бо нархи арзон. Анам суроғае ки шумо да ман ҳозир гуфтам, аз пеш омада бинен. Сифатошон нағзай борошона, ина мудоша бинен чихел хушрӯ. Барои мактабам кӯдака кода. Бозори Корвон 12 дарвоза тарафи Тилло бозор. Якм ряди магазинҳои шишагӣ, магазини рақами 20. Ана бинен. Аҷоиб фасонак. Моделҳо бисёранд духтаро, аз сабабе ки ҷо камай мисол. Ҳамаш намҷадан. Бо шумо аз наздик омада ба ҳазур тамошо кунен. Боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Ин моделакора бинен чихел хушрӯ. Мана чӣ тавре ки гуфтам, ҳамаи размерҳо ҳастай. Духтаракиҳо аҷоибот. ира бинен охе. Чизе ки ҳамҷа мебинем ҳамаш бо нархи арзонай. Инаи моделҳои ҳами сола нигоҳ кунед. Чихел хушрӯча. Аҷоибот фасонак. Ино бо перчатки доранд духтаро. ира бинен чихел фасон. Мана инош бо сад букакан. Мишкачадор. Ана баъд барои бачаако ира бисёр мепурсанд кӯдаки. Ина духтаро иҷада ҳастай. Инаиш бо гирон мешава диде. Аи чандта ранг будай. Сабукак. Хулас беҳад фасонҳои хушрӯ доранд. Чӣ тавре гуфтам, аз ами 100 сомон то 180 сомон ай ҳама қиматаш. Мана биёен рақамҳои савдогара мемонам, нависен шона. Иношам перчатки доранд духтаро, биненда. Мана моделшам доштай перчатки. Мана марҳамат, хоҳишмандо. Омада аз наздик бине. Доставка хоҳен нависен шона, доставкара мефаҳмонанд тона.